Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза натиҷаи турнири UFC 277, реаксияи Рамзан Кадиров ва реаксияи Дана Вайт дар муҳорибаи Магомед Анкалаев зидди Энтони Смит ва суханҳои худи Анкалаев баъди муҳориба. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чанд соат пеш турнири UFC 277 ба анҷом расид ки муҳорибаи асосии ин турнир, муҳорибаи унвонӣ ва реванш байни занҳо Аманда Нунес зидди Ҷулиана Пеня шуд. ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа Нунес бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда камарбанди худро баргардонд. дуюм муҳорибаи унвонӣ бошад дар вазни 57 кг байни Брендон Морено ва Кай Кара Франс шуд ва ин муҳориба дар сеюм раунд ба анҷом расид. Брендон Морено дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда чемпиони муваққатии вазни 57 кг шуд. акнун ӯро чорум муҳориба бо чемпиони доимӣ Дэвисон Фигередо интизор аст. сеюм муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни Дерек Луис ва Сергей Павлович шуд ва ин муҳориба хеле зуд ба анҷом расид. Павлович ба Луис ягон шанс надода ӯро бо тариқи нокаути техникӣ дар якум раунд шикаст дод. чорум муҳорибаи асосии турнир бошад дар вазни 57 кг байни Александр Пандожа ва Алекс Перес шуд ва Пандожа дар якум раунд рақиби худро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин тариқ Александр Пандожа бо тариқи усул дар якум раунд ғалаба ба даст овард. ва дӯстон, як факти ҷолиб, Александр Пандожа пеш ҳам Кай Кара Франс ва ҳам Брендон Мореноро шикаст додагӣ аст, аммо имрӯз онҳо барои камарбанд ҷангиданд. а Пандожа боша муҳорибаи рейтингӣ гузаронд. карди асосиро боша муҳорибаи рейтингӣ ва шояд ки муҳорибаи довталабӣ дар вазни ним вазнин байни Магомед Анкалаев ва Энтони Смит кушод. ин муҳориба аз 3 раунд иборат буд, аммо то сеюм раунд нарафт. Анкалаев аллакай дар дуюм раунд Энтони Смитро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода нуҳум ғалабаи пайдарҳами худро ба даст овард. муҳорибаҳои пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метонед. ҳозир боша мо суханҳои Магомед Анкалаевро баъди муҳориба пешкашатон мекунем. ин муҳориба барои ман хеле муҳим буд. ман сахт омода шудам. ӯ мехост ки барои ман ҷанги ҳақиқӣ ташкил кунад ва мо нишон додем ки дар ин ҷо кӣ ҷангвари ҳақиқист. миннатдории худро ба мураббиам мерасонам ва ба ҳамаи бародароне ки маро дастгирӣ мекунанд. мо ба пеш ҳаракат карданро идома медиҳем. боз чанд маротибаи дигар ман бояд ки ғолиб шавам, то ин ки ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд, гуфтааст Анкалаев. ва дӯстон, ин суханҳои Магомед Анкалаевро ба президенти UFC Дана Вайт расонданд ва ӯ чунин ҷавоб дод. хуб, ҳозир ман ба ин савол ҷавоб медиҳам. чанд маротибаи дигар ӯ бояд ки ғолиб шавад ки мо ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳем. нигоҳ кунед, ӯ чорум рақами рейтинг буд, аз Смит боша панҷум рақами рейтинг. ин математикаи оддӣ аст ки чӣ гуна ин чиз кор мекунад. ӯ наздик аст, наздик, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Дана Вайт ҷавоби аниқ дода натавонист ки оё Анкалаев довталаби навбатӣ мешавад ё не. ба фикри худи шумо дӯстон, Магомед Анкалаев сазовор ҳаст ки барои камарбанд ҷанга ё ин ки ҳоло не? фикротонро нависен. аммо боша реаксияи Рамзан Кадировро дар ғалабаи Анкалаев пешкашатон мекунем. ҷангвари Русия ва UFC ва тарбиягирандаи клуби чеченӣ Аҳмад Магомед Анкалаев дар муҳориба бо намояндаи Амрико Энтони Смит ғалаба ба даст овард. якум муҳорибаи карди асосии турнири UFC 277 ки ҳамагӣ 2 раунд идома дод, ки дар он Анкалаев ба боварӣ зидди рақиб бартарӣ дошт. зарбаҳои сахти Магомед аллакай аз якум раунд ба Смит расиданд ва аллакай дар дуюм раунд довар маҷбур буд ки мағлубияти рақибро бо тариқи нокаути техникӣ қабул кунад. Магомед Анкалаевро бо ғалабаи боварӣ табрик мекунам. ман сидқан барои ин ҷангвари мард шодам. боварӣ дорам ки дар пеш ӯро муваффақиятҳои нав ва ғалабаҳои калон интизор аст, навиштааст Кадиров.
дӯстон, бояд гуфт ки Магомед Анкалаев аз Доғистон аст, аммо клуби Аҳмадро муаррифӣ мекунад. аз ҳамин сабаб Рамзан Кадиров ӯро табрик кард. мо низ Магомед Анкалаев ва мухлисони ӯро табрик мекунем. инсони хоксор ва ҷангвари беҳтарин аст. дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.